Майда майда мерему. Ҳамин хеле ки даҳми туё вақти охир ман мебинам, шумо рақсои безе мекунед. Азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависит мекунад. Шашта номероша мондагим, ин номеро имо, Вайбер, Ватсап дорад. Дута номерои Тоҷикистоншам ҳастай. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. Хушу хушу рақс кунед, ман намефаҳмам шуморо. Ҳали ҳафтаи дига бояд ки қати ки бирем туй, қати Муин. Ва эронӣ рақс кунем. Э, уҷа оли рақсои эронӣ мешава, арабӣ мешава. Муин поли медонӣ, фақат рақс туй да Америка. Америка мерем. Мугам бочон? А чӣ хеле? Сози тинҷи? Саломатиё хуба? Саломатиё хуба. Тарафа тинҷи. И ҳофиз аз шиноса. Ҳади рақса. Холдирбо, холдирбова, холдирбова. Ино ҳофизи исламинчи. Ҳамику мехона, кайф мекунӣ. Отличный мехонам, отличный. Боби холдорбо туё чӣ хела? Туё мешава. Насиб боша, ин ҳафтаи меомад, анаку сар мешава туё, насиб боша. Туё сар мешава. Доктор, як агар раққоса дар коши, не раққоса аст. Ҳамин ҳарду раққоса яхи, ҳа? Ҳа, тайёри тина бирад, насиб боша, я туё сар мешава. Ай ҳафтаи меомад туё сар мешава. Ҳамин яхи, ҳа, бод ҳар ҳар рафтан нагирӣ. Марам гуфтеси? Охи, ту тавлакчи. Агар гӯш кун, тавлакчи дар кори ака, як ҳафта пешакӣ занг бизан. Ман хеле намешавам, мара як ҳафта пешакӣ занг бизан. Э? Ту гаранги чи ту? Чиба? Ма я ҳофизи баобро мара 2 соати туй мондан заказ мекунам. Ман туро чили ҳафта пеш заказ кунам.